бовар кунед ҷон мадану ки биним оварда буданд ами ҳамсинфом. Баъдан модарам рафт пеши директор гуфт ки чӣ гапай? Баъд мегуфтанд ки биниш калонай, и хелай, у хелай. Агар як ҳамсинф як кас мара дӯст медошт, ӯ бечора дар бало монда буд, марам дар мазоқи ҳама монда будам. Бисёр ғамам медоданд, ё ки телефонам аз дастам мекашиданд, ё ин ки чӣ мегӯянд шумораи телефонам ба тамоми мактаб тақсим мекарданд. Дигар ҳар рӯз телефонам беиз занг мешуд. Масалан дар синфмон як ҳамсинфам ошиқам шида буд, баъд ӯ бечора медромад, ҳама қарсак мезад. Аҳмед, ҳай. Бале, ҳамин хел ҳолатҳо буд. ҳаст охир дар синфи мо ҳам ҳамин хел буд. Ҳамин хел буд. Шумо ошиқ шида буден? Не, ман мегуфтам ки дака боша духтарон мара дӯст доранд, мегуфтам ҳамин хел будам. Гордост баланд. Кя бате.